Мардум то чӣ андоза аз ҳуқуқи истеъмолии худ медонанд? Ин суоли баҳсбарангези мизи мудаввар буд, ки Иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ва намояндагони Федератсияи ташкилотҳои ҷамъиятии истеъмолкунандагони Ӯзбекистон баррасӣ карданд. Мизи мудаввар дар асоси нақшаи Раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баргузор гардид. Мақсадаш баланд кардани дониши ҳуқуқи истеъмолкунандагони Тоҷикистону Ӯзбекистон аст. Продуктов питания, предметов быта, одежды или строительных материалов потребители не придают значения на дату производства и срок употребления продуктов, также на работоспособность предметов, соответствие одежды их размеру и качеству материала. Порой потом и случаются вот эти неукоризненные проблемы. Вот, к примеру, покупка дорогого пальто ненадлежащего качества на сумму 600 сомони, установка межкомнатных дверей ненадлежащего качества на сумму 5000 сомони, ремонт неисправности холодильника в указанный срок гарантии обслуживания, устранение недостатков при некачественном протезировании зубов на сумму 25 тысяч сомони, возврат электротовара сканер ненадлежащего качества. И таких примеров очень много. Все заявления и обращения граждан были рассмотрены и удовлетворены в соответствии закона Республики Таджикистан о защите прав потребителей. Нужно подчеркнуть, что в нынешнее время на рынках и торговых точках, в общественном, в общем, в центрах купли-продажи нередко возникает недопонимание между продавцами и покупателями. Продавцы путем специального снижения цен хотят реализовать товар почти с истекшим сроком или уже с истекшим сроком потребления по низкой цене. А покупатель, обрадовавшись снижению цен, не посмотрев на дату производства и срок потребления, покупает его. Зато затем, во многих случаях, поняв это, после считает себя обманутым. Многие продавцы, делая вид, что не знают о правах потребителей, не принимают во внимание жалобы покупателей. Вот в таких случаях наше управление антимонопольной службы в Согдийской области проводит объяснительно-разъяснительные работы по устранению таких конфликтных ситуаций между потребителем и продавцом. Мутахассисон мегӯянд, дар бозор ва мағозаҳои маҳсулоти фурӯшӣ бештар муносибатҳои дағалона ба чашм мерасад, ки он аз паст будани ҳуқуқи истеъмолкунандагон дарак медиҳад. Вале новобаста аз ин, мақомотҳо барои баланд кардани дониши ҳуқуқии сокинон корбарӣ мекунанд ва ҳангоми ворид шудани аризаҳои шикоятӣ онро сари вақт баррасӣ менамоянд. Более 8 тысяч литров разных напитков, это и спиртных, и, значит, газированных, и, как сказать, пресной воды. Общая сумма несоответствующих товаров к требованиям нормативных актов более 2 миллиона 300 тысяч сомони, это приблизительно более 200 тысяч долларов, это 9 месяцев. И вот этот в рисунке, который уважаемый наш гость задал вопрос, вот мы как раз таки, я показываю вам те товары, которые мы уничтожили в это полигоне, значит, государственное предприятие мусорообрабатывающее города Худжанд. И вот эти рисунки, значит, слайды показывают, это как раз вот этот рисунок, этот слайд показывает, что мы много этот, обнаруживаем прошедших сроков напитков и крепких, и, конечно, питьевых, газированных тоже. Кормандони Тоҷикстандарт дар вилояти Суғд барои пешгирӣ намудани чунин қонуншиканиҳо маҳсулотҳои пастсифат, муҳлати истеъмолаш гузаштаро дарёфт ва нобуд мекунанд. Масалан, давоми 9 моҳи соли 2021 ин ниҳод тақрибан 11 миллион адад ин гуна маҳсулотро дарёфт ва тариқи сӯзонидан нобуд сохтааст, ки маблағи умумии он беш аз 2 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар ҳамин ҳол Моҳинур Тошматова, намояндаи Федератсияи ташкилотҳои ҷамъиятии истеъмолкунандагони Ӯзбекистон, таҳлили фаъолияти коргоҳро шарҳ дода гуфт, ки сокинони Ӯзбекистон бештар тариқи аризаҳои шикоятӣ оид ба риоя нашудани ҳуқуқи истеъмолии худ изҳори нигаронӣ мекунанд. Вдобавок о проделанной работе Федерации за прошедшие 2017-2021 годы Федерацию и ее региональное подразделение поступило примерно 55 тысяч обращений потребителей. Из них 20 389 письменных, 27 731 устных и 6 747 электронных обращений. Среди этих электронных обращений 5109 были направлены порталом обращений президенту, 1376 через единый государственный интерактивный портал Генеральной прокуратуры и 262 обращения с помощью недавно запущенного телеграм-бота «Потребитель Узбот». В результате положительного решения 93,4% заявлений в пользу потребителей был произведен перерасчет в общей сложности на 49 миллиардов 747 миллионов 76 тысяч 217 сумм. Если конвертировать эту сумму в доллары, это свыше 4 миллионов 652 тысяч долларов. Мизи мудаввар баҳсҳои зиёдро баррасӣ намуд. Ду гурӯҳи кории кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон оид ба баланд бардоштани ҳуқуқи истеъмолкунандагон ақидаҳои худро иброз намуданд. Мақсади ташкили мизи мудаввар низ ин баланд бардоштани дониши ҳуқуқии аҳолӣ дар ду кишвар маҳсуб гардид. Намояндагон оид ба мушкилот ва роҳҳои ҳалли он мубодилаи афкор намуданд. Мизи мудаввар дар чорчӯбаи ҳамкории ташкилоти мо, яъне Иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ва Федератсияи ташкилотҳои ҷамъиятии истеъмолкунандагони Ӯзбекистон гузаронида мешавад, яъне байни ду ташкилотҳои мо. Пас аз оне ки бевосита бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муносибатҳо бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон хеле зич барқарор карда шуд ва ташкилоти мо низ дар ҳамин радиф бевосита ҳамин ҳамкориро бо ташкилоти истеъмолкунандагони Ӯзбекистон ба роҳ монд ва соли 2018 байни ташкилоти мо ва Федератсияи истеъмолкунандагони Ӯзбекистон меморандум баста шуд ва тибқи ҳамин меморандум ҳамасола мо на кам аз як маротиба як бор вомехӯрем, хоҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ва хоҳ дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон бошад, ва оиди ҳуқуқу ӯҳдадориҳои истеъмолкунанда, яъне муроҷиатҳои истеъмолкунандагон гуфтугузор мекунем ва таҷрибаи якдигарро меомӯзем. Мақсад ҳамин буд. Мизи мудаввар, ки наздик 2 соат давом кард, масъалаҳои вобаста ба воридоти маҳсулоти пастсифат, пешгирии он, харидории маҳсулоти муҳлати истеъмолаш гузаштаро мавриди таҳқиқ қарор дод. Таҳлилгарон аз ду кишвар буданд ва онҳо таҷрибаомӯзӣ низ карданд. Чунин мулоқот давоми як сол як маротиба бо мақсади пешравии фаъолияти иттифоқҳо гузаронда мешавад. Гузориши Мафтуншукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».